Як зане ки дига, короче, шуш дар ким куҷо як ёбур дошта ҷур, ҳамун ёбур меомуда, кам кам мегӯидаша. Як рӯз ҳамин мегӯи меша ёбур ки дар тақтақ меша, беганам тошну шӯи май. Мегӯ: чикор кунам, як комната куҷо бурам, чӣ хеле бурам? Либосҳош ҷамъ мекунад, ҷуз месаха, тинаш дар простин мешава, бех телевизор анхе места. Мега: эс чо пурсид, бугӯ ма ҳайкалум, фаҳмидӣ? Медуре, мега: зинак там тинҷа амони ҳол вақтҳои набудиним чӣ и че? Мега: ҳайкал ту набудӣ, нами ҳайкал хирдим, нами кам кам орзу ҳавас мекунам. Мега: хай, биё, я андозем. Хуб, мардак нав гӯй диги. Гуфтаи ман наметием, гуфтаи натим, мехезем, нами ҳайкал ту мегӯм. Хез мекунад, даҳаи куни ҳайкал бемон, лағат мекунад, лағат мекунад ва куну танг мекунад, намедуроя. Гуфтаи зинак ай ҳаму кухня як корчи бо кунира андак кушодтар кунам, надуром сай. Ин мардак метарси, нахасиниш нигоҳ мекунад, мега: ака, андак лағат ку, медуроя. Медуре, мега: зинак там тинҷа амони ҳол вақтҳои набудиним чӣ и че? Мега: ҳайкал ту набудӣ, нами ҳайкал хирдим, нами кам кам орзу ҳавас мекунам. Мега: хай, биё, я андозем. Хуб, мардак нав гӯй диги. Гуфтаи ман наметием, гуфтаи натим, мехезем, нами ҳайкал ту мегӯм. Хез мекунад, даҳаи куни ҳайкал. Як зане ки дига, короче, шуш дар ким куҷо як ёбур дошта ҷур, ҳамун ёбур меомуда, кам кам мегӯида, либосҳош ҷамъ мекунад, ҷуз месаха, тинаш дар простин мешава, бех телевизор анхе места. Мега: эс чо пурсид, бугӯ ма ҳайкалум, фаҳмидӣ? Ша як рӯз ҳамин мегӯи меша ёбур ки дар тақтақ меша, беганам тошну шӯи май. Мегӯ: чикор кунам, як комната куҷо бурам, чӣ хеле бурам?